салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. шаҳри даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якумро дар барномаи фатҳ пайгир намоед. рақобатҳои даври панҷуми лигаи якуми навбат тамоман ғайриинтизор сурат гирифт. ғайри бозии дастаҳои барқчӣ ва саройкамар анқариб ҳамаи бозиҳои дигар барпо шуданд. рақобати барқчӣ саройкамар бинобар иштироки мунтахаби ҷавонони тоҷикистон яъне Ю-20 дар мусобиқаи байналмилалӣ ки ҳайати онро шумори бештари бозигарони барқчӣ ташкил мекунанд ба таъхир гузошта шуд. хулас дигар ҳама бозиҳо барпо шуданд ва ҳатто баъзе бозиҳо ба қавле рекорд гузоштанд. шумо 18 гол дар як бозиро дидаед? ман ҳам намурдаму ҳамин хел ҳисобро дар бозиҳои расмӣ дидам. фикр кардам ки баскетбол тамошо дорам. ҳатто барои баъзе бозингарон имкон шуд ки пентатрик анҷом диҳанд. чизи хурсандиовари дигар барои мухлисони дастаи моҳири ёвон аст. ҳоло ҳам дастаи мазкур дар садри ҷадвал аст ва аллакай фосилаи имтиёзҳо ҳам хеле калон шуд ва агар бо ҳамин сурат корҳо идома ёбад, бовар кунед дар охири мавсим ҳамчун чемпион мавсимро хотима мебахшанд ва орзуи чандинсолаи мухлисони моҳири ёвон бо баромадан ба лигаи олӣ амалӣ мегардад. бозии марказӣ гуфтам ин рақобати дастаҳои ҳулбуки восе ва паншери балхӣ мешавад. аммо ин хел бозии дилгиркунанда ва бидуни интригаро рости бори аввал мебинам. бозӣ фақат дар миёнаи майдон сурат мегирифт ва қариб ки фурсатҳои голӣ ва ё ба гол наздик мушоҳида кардан намешуд. мусаллам аст ки шогирдони Бахтиёр Ҳакимов имсол иштибоҳҳои мавсими гузаштаро такрор карданӣ нестанд. аз ин рӯ муқобили дастаи сахт ба қавле бозии прагматикӣ бароҳ монданд. яъне шояд яке аз мақсадҳои асосӣ ашон гол сар надодан буд ки ҳатто футболбозони ҳуҷумкор аксари вақт ба қавле дар ақибгоҳ дифоъгаронро кӯмак мекарданд. хулас дар ин барнома мо аз рафти бозиҳо шаҳри зиёдтар дорем. моро пайгирӣ кунед. муроҷиат ба футболбозони дастаи парвоз. илтимос дигар ин корро такрор накунед. авача мардума талхакаф кардеде. наход якто дутоне 18 гол занед. хайр ҳамин 5 гол мезадед бас буд охир. меҳмон атои худост. бо меҳмонон ин хел рафтор намекунанд. вақте шумо ҳисоби бозиро мефаҳмед, боваратон намеояд ки ин ҳисоби бозии футбол аст. ин шумори голҳоро рекорд ҳам гӯем мешавад. масалан ман дар як бозии расмӣ шоҳиди 18 гол ҳеҷ гоҳ нашуда будам. ҳар касе чӣ хеле мехост бозӣ мекард ва ҳатто дилхоҳ футболбоз кӯшиши гол заданро дошт. ҳатто дарвозабон гумонам ба ин кӯшишҳо ворид шуданӣ буд. аҷибии кор дар ин аст ки футболбозони Гулистон ба задани ҳадиақал як гол даст наёфтанд. то охирин нафас мубориза бурданд, вале голи шарфшикан барояшон насиб нагардид. барои футболбозони Гулистон дар рафти бозӣ чизи аз ҳама муҳим ин тезтар хотима ёфтани вақт буд. баъди голи даҳум онҳо аллакай таслим шуданд ва интизори зудтар тамом шудани бозӣ буданд. хулас бо кулли оморҳо дастаи парвоз ҳамсоя дастаи худро шикаст дод ва муболиға карда гӯем ба меҳмонон аз ҷониби мизбонон на раҳм шуду на шафқат. хулас мо ин бозиро пайгирӣ кардем ва шумо имкон доред ки ҳоло тамошо намоед. футболбозони дастаи парвоз дар майдони худ ҳанӯз аз дақиқаҳои аввали бозӣ голзаниро оғоз карданд ва Дилшод Рустамзода дар дақиқаи сеюми бозӣ голи аввалини дидорро ба ҳадаф расонид. ҳамагӣ баъди 7 дақиқа аниқтараш дар дақиқаи 10 дидор Далер Махатов голи дуюмро ба ҳадаф расонид ва дигар торумори дастаи Гулистон аз ҷониби парвоз оғоз шуд. дар умум Муҳсин Рустамзода 5 гол зад, Дилшодбек Рустамзода 4 гол вориди дарвоза намуд. муаллифи 3 голи дигар Ҷаҳонгир Алиев шуд. Далер Махатов бошад хетрик намуд. Ҷурабек Исоев дубл кард ва як голи дигарро Шараф Азизов ба ҳадаф расонид. футболбозони дастаи Гулистон дар ин бозӣ воқеан муқобили дастаи парвоз заиф ба назар мерасиданд. ҳатто онҳо дар ин рақобат ягон фурсати ба гол наздикро надоштанд. бояд қайд намоем ки Гулистон бо гузораи 5 даври мусобиқа феълан ягон имтиёз ба даст наовардааст ва дар хонаи охирини ҷадвал қарор дорад ва дастаи парвоз бошад бо касби 7 имтиёз дар мавқеи шашум қарор дорад. натиҷаи дигари рақобати мазкур ин пентатрики ҳуҷумкори парвоз Муҳсин Рустамзода мебошад ки дар ин дидор якбора ба задани 5 гол даст ёфт. ҳамчунин ҳисоби бозии 18-0 дар таърихи футболи тоҷик яке аз нишондодҳои рекордӣ ба ҳисоб меравад. خیلی که دیدین بازی
شب‌خوابت گذشت. رحمت برای مخلصانی که آمدن. این بازی دومی غلبه ما بود. حرکت میکنیم در بازی پیش‌ساده نقض بازی کنیم و مخلصانی خود را شاد کنیم. اکنون در مورد یک بازی دیگری حرف میزنیم که اونجا دسته فعلا پرقوت‌ترین چمپیونات با یک دسته میانه حال رقابت کردند. گپ سر بازی ماهیر یوون و سرحدچی حمدانی میرود. این خیلی است که دسته سرحدچی تیمی نوتاسیس است و علاقه سال دوم است که در لیگ یکم فعالیت میبرد. از این رو با یکی از دسته‌های پرتجربه لیگ رقابت کردن برایشان اندک مشکل افتاد. سرحدچی فعلا در 4 دور مسابقه همگی یک غلبه دارد و این در نتیجه تقویم به‌نهایت مشکل که از اول موسم فقط با دسته‌های قوی روبرو میشوند وابستگی دارد. خلاص بازی‌های این دسته را دیده امید بسته میشود که آینده که از تیم‌های رقابت‌پذیر را در میدان ببینیم، ولی فعلا مرحله تنزل را سپری میکنند. بازی دسته‌های سرحدچی و ماهی را در تهیه همکارانمون تماشا نمایید. طور قبلا اطلاع داده بودیم دسته سرحدچی در دو بازی آخر خود به ناکامی دچار گردیده. با بازی خانگی با پیشصف لیگ یکم دسته ماهیر نویه یوم با تیاری جدی حاضر گردید. گفتم با مورد است که با سبب‌های گوناگون 5 تن از فوتبالبازان اساسی دسته سرحدچی در این بازی اشتراک کردن نمیتوانستند، ولی آمادگی رهبریت به این بازی جدی بود و آنها برای نتیجه دلخواه آمادگی‌های خود را به بازی ادامه می‌دادند. با دسته барқчӣ ки дастаи якачини ҷавонони тоҷикистонанд ва сарои камар дар майдони сарои камар мо имрӯз тасмим гирифтаем ки як бозии хуб баҳри мухлисони худ нишон диҳем ки баъд аз он тавонем ки аз яке аз дастаҳои пурқувват ки дар ҷои якум моҳири ноҳияи ёвон мебошад хол ситонем ва ҳаракат кунем ки дар оянда мавқеи худро боз ҳам хубтар кунем. аз бозии имрӯза мо бозии хуб интизорем, новобаста ки мо дар ду бозии охирмон ба бох рӯбарӯ шудем. аз бачаҳо боварии хуб дорем, бозии хуб нишон доданд. фақат иҷа бахт меган, бахтмон омад накарда ду бозӣ. бозии чоруми худро имрӯз доир менамоем. ӯ қадар бозии мо сар шидаги оли нав сар шидаги чемпионат, оли бозиҳо дар пешай. Мо ҳаракат мекунем ки фақат мақсад дорем ки дар панҷгонаи аввал бошем. пеш аз он ки мо ин бозие ки ирӯз бо дастаи сарҳадчӣ бозӣ намоем, мо рӯзи 25 бозиро рӯзи 26 бояд мекардем. бозиро аз сабаби он ки дастаи барқчӣ дар бозиҳои байнахалқӣ иштирок мекард, бозии вайро ба 15 мондан. мо дар ин бозӣ бо дастаи барқчӣ бо ҳисоби 0-0 анҷом додем. айни ҳол акнун бозие ки мо бо сарҳадчӣ гузарондем, бозӣ нишон метиҳад ҳеҷ қил. айни ҳол бо 10 очко дар ҷои якум мебошем. рӯҳияи бачаҳо чӣ гуна аст? рӯҳияи бачаҳо баланд рӯҳияи бачаҳо баланд мебошад. бозии навбатии хонагии дастаи сарҳадчии ноҳияи ба номи мир саид алӣ ҳамадонӣ бо дастаи моҳири ноҳияи ёвон дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҳамадонӣ баргузор шуд. баъди садо додани ҳуштаки довар дастаҳо ба бозӣ шурӯъ карданд ва дар қисмати аввали ин дидор маҳз дастаи соҳибони майдон бартариро ба даст гирифта чанд маротиба ҳолатҳои хуби голзаниро ба миён оварданд. қисмати аввали бозӣ то дақиқаҳои охир бенатиҷа сурат мегирифт ва дар як дақиқаи илованамудаи довар дастаи меҳмонон тавонистанд ки баъди иҷрои зарбаи кунҷӣ вазъияти ногуворро дар назди дарвозаи соҳибони майдон ба миён оваранд ки баъди зарбаи меҳмонон ту ба пои яке аз ҳимоятгарон бархӯрда автогол ба қайд гирифта шуд. баъди ин гол дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам меҳмонон бо як суръати баланд ҳуҷумҳои тезкори худро шурӯъ намуданд ва дар дақиқаи 66 бозӣ бо голи задаи баҳровар ҳалимов бо ҳисоби 2-0 пешсафиро ба даст гирифтанд. зимнан шогирдони Сиявуш Боев дар ин бозӣ бо бартарии комил майдондорӣ намуданд ва тавонистанд ки дар дақиқаи 78 бозӣ бо кӯмаки Шоҳин Боев голи сеюми дастаи худро ба дарвозаи соҳибони майдон ворид намоянд. Аҳлиддин Маҳмадқулов аз дастаи моҳири ноҳияи ёвон дар дақиқаи 88 бозӣ ба задани голи навбатии меҳмонон шарафёб гардид ва дар вақти асосии ин дидор дастаи моҳир бо бартарии комили 4-0 пешсаф шуданд. дар дақиқаҳои илованамудаи довари марказӣ футболбози соҳибони майдон Саидалии Сафаралӣ тавонист ки баъди партофти Фарух Сафолов як гол ба дарвозаи меҳмонон дастаи моҳир ворид намуда аз бохти бузурги бегол наҷот ёбанд. ҳамин тариқ дидори мазкур бо ҳисоби 4-1 бар нафъи дастаи моҳир ба анҷом расид ва дастаи сарҳадчӣ ба бохти навбатӣ дар мавсим мувоҷеҳ шуд. дар охири бозӣ гарчанде ки як тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон кардем, боз гӯем бо ҳисоби калон 4-1 мағлуб шудем. ман акнун анхе хулоса карда истодам ки шояд ки он гӯем мақсаду мароме ки мо дар назди худ гузоштаем, яъне ки
имсол як ҷойро ишғол кунем ки аз лигаи якум наафтем гӯем да мо ҳами хел гӯем то ҷои 11 метавонем ки худро то соли дигар дар ҷои якум нигоҳ дорем аммо ба ин нигоҳ накарда қувваи мо мерасид ки мо дар ин бозӣ лоақал дуран кунем гарчанде ки маҳорати ҳариф бештар буд мо метавонистем ки фурсатҳое доштем ки онро бозиро дуран кунем ногуфта намонад ки се бозингари дастаи мо баъзеҳо бо сабаби ба гуфтем сафи афсарон дар қисми якуми бозӣ бозигарони мо камакак бозӣ сус карданд аз ҳамин сабаб дар танаффуси бозӣ роҳбари сармураббии даста Сиявош Боев камакак дигаргунӣ намуда дар ҳафти қисми дуюм як ду-се бозингариро иваз намуда бозӣ ба ғалабаи мо анҷом ёфт. ҳулбуки восе ва панҷшаҳри балхӣ бозии ғайриинтизор нишон доданд. Яъне мо умед доштем ки яке аз бозиҳои сахти ин давр маҳз дар иҷрои ин тимҳо барпо мешавад, аммо дар охир шоҳиди як бозии дилгиркунанда ва бидуни гол шудем. Ҳарчанд як имкониятҳо аз ҷониби ҳарду даста ба чашм мерасид, вале мухлисон чизе барои доду фарёд заданро пайдо накарданд. Паншер бояд мисли моҳири ёвон моҳирона рафтор мекард, яъне мавқеи дуюми ҷадвалро аз даст надиҳад ва барои дар он ҷо боқӣ мондан тамоми нерӯи худро сарф созад. ҳулбуки восе бошад ҳанӯз дар миёнаи мавсими гузашта ба истилоҳ сару калобаи худро гум карда буд ва то ҳол ба худ наомадааст. аз ин рӯ бозии андак дифоъкорона нишон доданд ва на гол сар доданду на гол заданд. бозии марказии даври панҷуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якуми мамлакат бо иштироки дастаҳои ҳулбуки ноҳияи восе ва панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия ба номи Теша Исмоилов баргузор шуд. ҳар ду даста то ин бозӣ аз 4 бозӣ анҷом дода 2 бурд ва 2 мусовӣ ба даст оварда бо касби 8 имтиёз дар зинаҳои болоии ҷадвали мусобиқот қарор доштанд. зимнан шогирдони Ҷурахон Мирзоев ба ҳайси соҳибони майдон дар дидори имрӯза бештар дар хатти ҳамла қарор доштанд, вале дар кушодани ҳисоб ягон даста дар қисмати аввали майдондорӣ даст наёфт. дар қисмати дуюми дидори имрӯза низ дастаҳо пайваста талош мекарданд ки ба задани гол даст ёфта дар ҳисоби бозӣ ба пеш бароянд. гуфтан ба маврид аст ки соҳибони майдон қадам ба қадам барои кушодани ҳисоб наздик мешуданд, вале дар ҷои маҳорати баланди дарвозабон ва дар ҷои дигар бозии начандон дақиқи ҳамлаварон имкон надод ки дастаҳо ба кушодани ҳисоб шарафиёб шаванд. дар дақиқаи охири майдондорӣ дастаи меҳмонон панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ имкони хуби голзаниро созмон доданд ки дар ин ҳолат ҳамлавари дастаи меҳмонон имконияти мазкурро ба гол анҷом дода натавонист ва зимнан шогирдони Бахтиёр Ҳакимов ва ҳам шогирдони Ҷурахон Мирзоев натавонистанд ки хатти дарвозаи ҳамдигарро рахна намоянд. ҳамин тариқ дербии вилояти Хатлон бо иштироки ду тан аз дастаҳои оштинопазири лигаи якум ҳулбуки ноҳияи восе ва панҷшери ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мусовӣ 0-0 ба анҷом расид ва дастаҳо бо касби як имтиёзӣ мутаносибан дар зинаи дуюм ва сеюм қарор гирифтанд. бозии дастаҳои Шодмони Ҳисор ва Истаравшани шаҳри Истаравшан ҳам ба қавле нақс шуд. ҳарчанд рақобатҳои аввали худро дастаи ҳисорӣ бо бохту мусовиҳо паси сар кард, вале чанд даври охир ба таври арзанда баромад доранд ва имтиёзҳои лозимаи худро ба даст меоранд. дар 5 бозии баргузор кардаашон аллакай дуюми ғолибияти пайҳами худро истиқбол мегиранд ва аз зинаҳои поёнии ҷадвал ба қавле майда ба боло ҳаракат доранд. дар рӯбарӯи 2 ғолибияти пайҳам чӣ гуна гуфтем 2 бохти дигар доранд ки ин ба мавқеи даста таъсири манфӣ мерасонад. ана дар мавриди дастаи Истаравшан ҳоло хулоса баровардан андаке мушкил аст, чун онҳо нисбат ба аксарияти дастаҳои ҷадвал бозии камтар доранд. яъне ҳамагӣ 4 бозӣ баргузор карданд ва дар 4 бозӣ 2 ғалабаву 1 мусовии 1 бохти дигар доранд ки бозӣ бо Шодмони Ҳисор ягона бохташон ба ҳисоб меравад. хулоса чӣ гуфтаниям, Истаравшан феълан яке аз дастаҳои пурқуввати лигаи якум ба ҳисоб меравад. аз ин рӯ Шодмони Ҳисор низ бо шикаст додани ин дастаи пурқувват феълан гуфта метавонем ки яке аз номзадҳои арзанда барои мавқеъҳои болоӣ ба ҳисоб меравад. хулоса бозии ин дастаҳоро ҳамкорони мо пайгирӣ карданд. яке аз рақобати бисёр ҷолиби даври панҷуми чемпионати тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лигаи якум ин дидори дастаҳои Шодмони шаҳри Ҳисор ва Истаравшани шаҳри Истаравшан буд. вохӯрии дастаҳо дар майдони ҷавонии шаҳри Ҳисор доир гардид ва бо ҳисоби калон тавонистанд соҳибони майдон дар ин дидор ба пирӯзӣ даст ёбанд.
дар 10 дақиқаи қисми аввал аллакай соҳибони майдон ду голро ба самал расониданд. баъди пешсаф шудан низ барои боз ҳам ба ҳадаф расонидани голҳои навбатӣ дар хатти ҳуҷум зиёд кӯшиш мекарданд, аммо дар лаҳзаҳои охир наметавонистанд аз имкониятҳои ба амал омада истифода баранд. футболбозони соҳибони майдон аз дастгирии зиёди мухлисон нерӯи иловагиро ба худ гирифтанд. мо низ дар ин варзишгоҳи 5000 ҷои нишаст дошта қариб ки холигиро намедидем, ҳарчанд дар идома барои меҳмонон имконият пайдо шуд то ки қисми аввалро бегол пушти сар накунанд, аммо аз имкониятҳои пайдо шуда наметавонистанд дуруст истифода кунанд. рафти бозӣ низ маълум месохт ки қисмати ҳимояи соҳибони майдон бисёр қавӣ гардидааст. ин ҳам дар бозии охири даста ба чашм мерасад. дақиқаҳои иловакардаи довар низ ба рафти бозӣ ягон амали мусбиро ба борд наовард ва бо ҳисоби 2-0 пайти мазкур бо бартарии комили соҳибони майдон ба поён расид. аввал салом ба мухлисони Шодмон Ҳисор ки омада командаи дастаи Шодмонро дастгирӣ мекунанд. вақте ки рақами 20-ро гирифтанд, бозии Шодмон дигаргун шид. дар сафар дар Гулистон ки 7-1 ғолиб баромад Шодмон, мухлисон ай ҳамин илҳом шуна ба майдон омада дастгирӣ кардааст Шодмон Ҳисорро. Шодмон Ҳисор командаи пурқувват шуда истодааст. мо мехоҳем ки сафар ба моҳир бозӣ кунад рафта Шодмон Ҳисорро дастгирӣ кунем. қисмати дуюм низ бо бартарии соҳибони майдон оғоз ёфт. мухлисон ҳам новобаста аз пешсафии даста аз ҷои худ бархеста дастаи худро мухлисӣ мекарданд. дар идомаи бозӣ мо ҳолатҳои зиёди хавфнокро аз ҷониби ҳарду даста медидем, аммо ин имкониятҳо қариб ки дуруст истифода намешуд. боварии зиёди футболбозони Шодмон нисбати якдигар тамоман бозии дастаро дигаргун сохт. чизе дигаре ки ба мушоҳида расид, мо маҳорати футболбозони таҷрибадори дастаи Истаравшанро дар ин рақобат қариб ки намедидем. билохира боз соҳибони майдон ду имконияти хубро ба вуҷуд оварданд. сараввал Сайҳомид Узбекзода ҳисоби рақобатро 3-0 сохт ва дар идома дар як ҳуҷуми хуби созмондодаи соҳибони майдон дар дохили ҷаримагоҳ зидди ҳамлагари марказӣ ин даста қоидаи бозӣ вайрон гардид ва довар низ ба зарбаи 11 метра ишора кард. дарвозабони Истаравшан бо як маҳорати олӣ баъди зарба тӯбро дошта гирифт. дар идома рақобат бисёр ҷиддӣ ва бархӯрдҳои зиёд ба амал меомад. довари марказ низ чанд маротиба маҷбур шуд ки корти зард ба футболбозони соҳибони майдон нишон диҳад. кӯшишҳои ҳарду даста дар идомаи бозӣ бенатиҷа анҷом ёфт ва соҳибони майдон бо ҳисоби 3-0 тавонистанд дар ин рақобати ҳассос пиёзиро ба даст биёранд. Футбол, то, что в первых играх, 2 играх мы проиграли, нам не повезло, но сегодняшняя игра показала, что две команды достойны представлять даже среднячки высшей лиги. Очень хороший уровень сегодня был. Хотел бы поздравить своих ребят с победой, своих футболистов, потому что они только начали чувствовать, что они действительно могут играть в футбол. Это безусловно. Футбол играет для болельщиков. Если нет болельщиков, это не футбол. Я хотел бы поблагодарить наших болельщиков, что они так поддерживают. Я думаю, если каждую команду будет так поддерживать, и каждая команда будет играть так красиво. аз даври панҷум фақат як бозии дигар мумкин имкони сабт карданро пайдо накардем. ин рақобати дастаҳои Равшани Зафаробод ва Ориони Исфара буд ки дар ниҳоят бо ғолибияти дастаи Ориони Исфара хотима ёфт. бозии дастаҳои Барчи ва Сароикамар бо сабабҳои дар боло зикр гардида баргузор нашуд. ҷадвали умумии мусобиқа ба таври зайл аст. моҳири Ёвон ягона дастае аст ки бо сабаби дар ҷадвал 13 даста қарор доштанд, аллакай як бозии даври шашумро баргузор кард ва шумораи бозиҳояш аз дигар дастаҳо зиёд аст. яъне бо 6 бозӣ ҷамъуҷам 13 имтиёз дорад ва мавқеи аввали ҷадвалро ихтиёр кардааст. дастаи Паншер бо 9 хол дар мавқеи дуюм ва дастаи Орион низ бо 9 имтиёз дар мавқеи сеюм аст. дар ин баробар дастаи Ҳулбуг низ 9 имтиёз дорад ва танҳо таносуби голҳо ин се дастаи 9 холаро ба мавқеъҳои дар ҷадвал буда тақсим сохтааст. ҳоли ҳозир дастаҳои сустарини чемпионат Гулистони шаҳри Гулистон бо 0 имтиёз ва Равшани Зафаробод бо 3 имтиёз мебошанд ки мавқеъҳои охирро касб карданд. бозиҳои даври шашуми чемпионат ба таври зайл сурат мегиранд. дар рӯзи аввал дастаи Саравшан тими Парвозро қабул мекунад ки ин бозӣ ҳам яке аз бозиҳои марказӣ ба ҳисоб меравад. дастаи Душанбе дар майдони худ Шодмони Ҳисорро интизор аст. рӯзи дуюми бозиҳо бошад чунин сурат мегирад. моҳир бо дастаи Барчи бозӣ мекунад, Орион Сарҳадчиро интизор аст, Паншер бо Равшани Зафаробод ва Гулистон бо дастаи Ҳулбуг рақобат хоҳанд кард.
дар рӯйхати нишонзанҳои чемпионат бошад ҳоло ҳам футболбози дастаи Саравшан Илҳом Баротов бо ҳамон 6 гол месад. Як чиз дигарро бояд қайд намоям ки футболбози дастаи Парвоз Муҳсин Рустамзода дар дирӯза бозӣ муқобили дастаи Гулистон ба задани якбора 5 гол даст ёфт ва бо 6 гол дар мавқеи дуюми рӯйхат қарор дорад. Футболбози дастаи Моҳир Шоимбоев бошад 5 гол дорад, футболбози дастаи дигари Гулистон Бежан Мирзозода 4 гол дорад ва футболбози дастаи Шодмон Сайҳомид Узбекзода бо 4 гол дар мавқеи панҷум қарор доранд. ин шаҳри даври панҷуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум буд ки ман Фирдавси Хурсанд барои шумо шаҳрро тавзеҳ додам. То ҳафтаи дигар хайр.